ҷураҷон, бобоям доимо мегуфт ки алаферо ки буз надонад ё сарашро ба дард меорад ё дандонашро мешканад. ҷураҷон, ман дар 4 солагиам собуноғаи ҷомӯшавиро хӯрда будам. маззааш аз ин беҳтар буд. напурс дӯстам, равғанашам ба мисли равғани мошин. бале. шумо дар онҷо чӣ инқадар миш доред? мегӯям ки дар ҳаётам чунин казанияи бомаза нахӯрдаам. таъриф дорам. дар даҳони одам об мешавад. лазания. занак набошад ба ягид каме дигар гузоред, боз чашм накунад, модоме ки ин қадар мехоҳад. ман мегузорам. модоме ки форид аст хӯрад ба сери. бо иштиҳои то бош шавад. сардор, шумо маро куштанид. ҳайфи орд, ҳайфи равған. кошки кирос ҳам инҷо мебуд.